ассалому алайкум дӯстони азиз, апал хӯрокҳои ширини ма, модарони бениҳоят меҳрубон, ҳама каса хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки сиҳат саломат ҳастед. ирӯза видеои худмона сар кардам ай тарзи тайёр намудани як намуд салати ҳам зебову болаззат зеби дастархонҳои ҳар яки мову шумо ҳам зуд омода мешавад. барои шумо пешкаш кардам, боварӣ дорам ки ба шумо низ маъқул мешавад. маҳсулотҳои лозимаро дар рӯи экранҳо навишта мемонам. ҳам барои осонтар шудан, барои фаҳмотар шудан барои шумо як бори дигар такрор мекунам. маҳсулотҳое ки ба мо лозим мешаванд: 8 дона тухми обҷӯшон, 4 дона сабзии обҷӯшон, картошка 5 дона обҷӯшон, лаблабу 2 дона обҷӯшон, гӯшти мурғ меравад, филе чӣ хеле ки медонем, гӯшти беустуғон, урам обҷӯшон мекунем 600 грамм, голландский сир меравад 200 грамм, ҷугури консерва як банка чай майда чӣ хеле ки шумо дар рӯи навор дидестен. майонез ба хоҳиши худтон нигоҳ мекунед, мақсад чанд қадр ки шумо дар маъқулае ҳамон меандозед, бисёре баъд наандозед ки суст мешавад, баъд шакли кулулакатӣ мо дароварда наметавонем. барои ҳамин ҳамаи ин маҳсулотҳоеро ки шумо дидем ҳамаша ман обҷӯшон кардагиам. анам хел дар як коса мегирем, ҳамаша хушрӯбак якҷоя мекунем, камакак намак меандозем. духтаро аз сабабе ки бодиринги консерва надорад дар яъни салати мо ё ки маҳсулотҳое ки шӯр ҳастанд ай ӯ надоранд, барои ҳамин камакак намак илова мекунем. чӣ хеле ки дидем духтаро, ҳамаи ҳамон маҳсулотҳоя мо ай тиёрка гузарондагӣ будем ба ғайр аз гӯшти мурғ. гӯшти мурға боша реза мекунем. дигари маҳсулотҳо мо яъне ки картошка, сабзӣ, тухм, ҳамаи иёра ай тиёрка гузарондагим. ҳамаи ҳамин маҳсулотҳои худмона камтар майонез андохта хушрӯ якҷоя мекунем. баъд ҳамаша гирифта кулла карда яъне мемонем. ҳамин маҳсулотҳое ки ман номбар кардам шуна 20 дона ҳам хел шарикча мешавад. духтаро андозаш боша ай чормағз камтар калонтарай. баъде ки мо даруш бо свекла яъне лаблабу мекунем ё ки ба сафедии тухм ё зардии тухм ору метиҳем, бо андозаш калон мешавад. духтаро ҳамаи инро шумо зир дар рафти видео дида метавонед чӣ хел мо украшение мекунем. дар ҷа инам хел шарикчаҳои мо тайёр шуданд, чӣ хеле ки мебинед 20 дона шудак. дар ин ҷа боша лаблабуи обҷӯшон чӣ хеле ки дар рафти видео ман ай аввал гуфта будам ки ба мо 2 дона лаблабуи обҷӯшон дар кор мешавад. дар ин ҷа боша уро ай тиёрка гузарондемо. дар рӯи анам хеле як пакет яъне ки анамин салафано мемонем, лаблабуро хушрӯ тунук мекунем. анам шарикчаҳоеро ки када будем дар байни ҳамон мемонему хушрӯ гирди анам пакета ҷамъ мекунем. инам хеле як шакли кулулаи зебо тайёр мешавад. ман 4 намудша ба ми чӣ кардагиам, лаблабу кардагиам. баъд 2 донаи дигаша ба сафедии тухм оро додагиам, 2 донаи дигаша ба зардии тухм кардагиам. баъд мондагии анами шарикчаҳоеро ки дидем дар руш сир тиёрка кардагиам. ай болош боша майонез кати оро додагиам. ина дар ҷа чӣ хеле ки шумо дидем тайёр кардем. мо азбаски вақт камтар буд, ман якташа нишон додам чӣ хеле ки лаблабуро дар рӯи пакет тунук кардему, шарикчаро монда гирдоша ҷамъ кардем. анами зардии тухмам дар рӯи ҳамон пакет ай тиёрка мегузаронем. чӣ хеле ки лаблабуро ки кардем ҳамин тухморам ранги ҳамон мекунем. духтаро ягон мушкилие надорад. барои ҳамин видео дарози баъд мешуд, ман ҳамаи ӯро видео накардам. чӣ хеле ки мебинед 2 донаш сабсафеда, анаму сабсафед ба сафедии тухм кардагиам. баъд анами 2 донаи дигааш ки зарда, ӯро ба зардии тухм кардагиам. дар ин ҷа бошад дар ҳамин пакетҳои одноразовӣ майонеза гирифтаму ай болошам хел украшение кардам. дар салатҳое ки сафеданд, ман дар ӯ майонез, дар даруни майонез як қошуқча оби лаблабу андохтам. светаш розовӣ шудак. духтаро шумо метавонед ки просто сафед кунед. хай бо ман худам хостам ки ягон дизайни дига кунам, барои ҳамин
من از تибетча دیگه тар кардам, розӯй кардам. Ина даҷа салати мо тайёр шудааст духтаро. боварӣ дорам ки ҳаматонда писанд мебояд. маззашам беҳтарин ай духтаро. тавсия метиҳам ки тайёр кунен. як бор агар тайёр карден, боварӣ дорам ки тез ай салат тайёр мекунен. ина чӣ хеле ки дидем майонеза ман камтарак оби лаблабо андохтам, розӯйча кардам. бо фикр мекунам ки ами вай намуди салатмона фикр мекунам бо зеботар кардагай. хай бо хутон бо метавонен ки чӣ намуде ки дӯст медорен ҳама хеле украшение кунен. ҳазор раҳмати калон апа хӯракҳои ширини ма барои дастгириҳо, барои лайку комментария, барое ки дар канали ма ҳастену тӯли 2 сол аст ки моро ҳамроҳӣ мекунен. ай ҳаматон миннатдорам. ҳаматонро хосае барои Аллоҳ дӯст медорам. беҳад омӯхташудагиам қаддитон духтаро. ҳар як боре ки комментариҳои шуморо мебинам, беҳад хурсанд мешавам. чӣ хеле ки шумо медонед ягон комментарияи шумо беҷавоб намемонад, барое ки қадр дорад. ҳар як комментарияи шумо барои ман қадр дорад. фикр мекунам ки ами комментария вақте ки ҷавоб медиҳам, фикр мекунам ки шумо дар ами пеши ман истодагиену ман қад шумо суҳбат кардистам. дар инҷа бошад духтаро, як рӯзи дигае ки ман KFC тайёр кардам. инҷада мо чӣ рафтагем, тамошо, кулоб рафтагем. ами тарафҳои кулоба ҳамаша навор кардагем. дар рафти видео мондагим, метавонем ки тамошо кунен. барои ҳамунҷо рафтан ҳами KFC-ҳоро тайёр кардам. ҳама ҳар чизак тайёр карда буд. ман хостам ки KFC тайёр кунам. мақсад дар кантинеро гирифтем. хай раҳи дур ки мерӣ, бояд дошта бошӣ ягон чӣ ба ҳамроҳи худат да. ҳайнам хел дар кантинеро гирифтему. баъд биромадем тамошо. иҷоҳора хай чӣ хеле ки гуфтум ман намедонам иҷоҳо куҷо ҳай. барое ки ман якум бор омадам тарафи кулоб. навор кардам кадоме ки мақсад ами тарафҳо ҳастен. метавонен ки дар комментария нависен кӣ медонад кадом раҳ куҷош буд. ман зиёд намедонам духтаро. барои шумо навор кардам ки дар ғарибӣ ҳастен ё ки намедонам дар ватан ҳастен, зиқ мешен. ҳар бор видеои моро рецепти холигӣ қатъи набинену ҳамхел бо як вай навигариё дар каналам видео карда партам. агар барои худам боша, ман ку рафтум ай наздик тамошо кардам, боду ҳавои тозаро нафас кашидам. як рӯзи беҳтарин буд. бениҳоят хуш гузаштак. ҳавош беҳад тоза ай духтаро. намедонам хона камай ай кадом ҷиҳат боша ё ки ҳамун раҳоеро ки мо рафтем дар у ҷоҳо ҷои зисти одамо нест. ай намедонам беҳад хона кам. то чанд қа ҷоеро ки мақсад мо гаштем, беҳад хонаҳо кам будак, транспорт кам. ҳавош баъд бениҳоят тоза духтаро. хай тамошо кардем. рости якум бор омадем ин тарафҳо. шортша партофта будам. я апаҷон будан, хоҳарҷон будан. савол додиян ки шумо ай кулобен гуфтад. не ама ами тамошо омадем мо. мо асли худам дар Ҳисор таваллуд шудагим. мақсад дар Душанбе шавҳар кардагим. 18 сола ки мақсад дар хонаи шавҳарам дар Душанбе зиндагӣ мекунам. 18 соли дига ман мақсад дар Ҳисор будам. давраҳои кӯдакӣ, давраҳои ҷавонӣ, ҳамаи ин вақтҳо Ҳисор дар калон шудагим. ана 18 соли дига ними умрам дар Душанбе гузашта, ними умрам дар Ҳисор. ана кулоба дар ми 36 сари соли умрам ина нав якум бор дидам. барои шумо бо навор кардам ки шуморам тамошо кунен. камака кам боша. агар хурсанд карда бошам шуморо, хурсанд мешам. дар комментария нависен ин кӣ тамошо кард, кӣ хоҳиши тамошо кардан дошт. барое ки ҳастанд бо подписчикоям ки тоқам пухтупаз ма дӯст медорам. хеле видеоҳое ки тамошову хеле зиёд дӯст намедорам. анам хеле дӯстони азизи ман, телеграм канал дорам. агар намедониста бошед,
ссилкаша дар комментария мемонам, метавонен ки дар оҷа мақсад подписатсия кунен, дохил шавен. Бо як группаи чати дигара дорум. Дар оҷа метавонен ки суҳбат кунен. Инам хелхай ҳавоҳои тоза, ҷойҳои беҳтарина барои шумо навор кардам. Фикр мекунам видеомонам оҳиста-оҳиста ба анҷом мераса. Хайр, дӯстони азизам, то видеоҳои оянда дастгириро фаромӯш накунен. Дастгирӣ кунен ки мара видеом ки мақсад просмотраш бисёр шаваю лайку комментариҳо бисёр шавад, подписатсия кунен. Мақсад ман завқ мекунам, мегӯям ки хай дар ҳақиқат талабгор бисёрает дар видеоҳои мо гуфта. Баъд чӣ мекунем? Видео бо тезтар мепартовам, бисёртар мепартовам. кӯшиш мекунам ки видеоҳои шавқовар зиёдтар кунам. Рецептҳои наву беҳтарин бисёртар кунам. Ҳамаи ида ҳамин лайку комментарияву подписатсияи шумо сабаб мешавад, духтаро. Аз шумо дастгирӣ, ай мо пешравӣ. Инам хел фикр мекунам як дунё гап задам. Хайр, дӯстони азизам, то видеоҳои оянда дар паноҳи Худо бошен. Ҳамаатона Аллоҳ нигаҳбон бошад. Хайр.